صد برگی سفیدی سری در پسی در ماندی تو با من ماندی با منو بیرفتی گل پرور صد برگی سفیدی سری را چی کنم ای یار تو در کار ای یار تو در کار با من صد برگی سفیدی سری در پسی در خانه شده عاشقی تو خونی جگر صد برگی سفید بو ندارد چی کنم ای یار تو در کار ای یار تو در کار با من صد برگی سفیدی سری در پسی در جانبی من نمیکنی نیم نظر صد برگی سفید میشود پژمرده ای یار تو در کار ای یار تو در کار با من صد برگی سفیدی سری در پسی در خانه شده عاشقی تو خونی جگر صد برگی سفید بو ندارد چی کنم ای یار تو در کار ای یار تو در کار با من شامتان بخیر تماشابینان عزیز. این برنامه میخواهیم که با همراهی شما دوستان عزیزمند از کتاب خاطراتی که از موسیقی کسبی تاجیک داریم یک صحیفه دیگر باز کنیم. یک صحیفه که نامی از یک شخصیت معتبر، یک شخصیت معروف و ممتاز ثبت شده است. یک شخصیت آهنگساز، کمپوزیتور، نفری که سهمش در موسیقی های کسبی تاجیک نظر است. این شخصیت طلب خوجا ستاروف است و امروز ما درباره ایشان حرف میزنیم، از آفریده هایشان بازخوانی میکنیم و از خاطره های مهمانی برنامه‌مان یاد میاریم. مهمان برنامه ما هستند محمد جان نعمتов، استادی کالج صنعت شهر دوشنبه به نام احمد باباقولov و شما در ابتدای برنامه دیدید که یکی از شاگردانشان بهر ما و شما ترانه استاد رو بازخوانی کردن. این ترانه بود ترانه صدبرگ سفید. اول سلام و درودی پر از مهر و محبت خود را برای اهل تماشابینان تلویزیون سفینه برای شما و خصوصا برای مخلصان برنامه فرهنگی خاطره ها میرسانیم و در حقیقت هم امروز سخن درباره یکی از نفرانی سخن میرود که برای فرهنگ، برای رشد صنعت تاجیک در دو دوره، در دوره شوروی، در دوره استقلالیت بسیار خدمت های شاهان کردند و در اول شاگرد ما رضوانوف احسان دانشجوی کورس سیوم سرودی به نهایت زیبا، یک لیریکی عشقی پر از مهر و محبت استاد را خواند که نام داشت صدبرگ سفید و نگفته نماند که با همین محض با همین سرودها، با همین صدبرگ سفید و دلبر تاجیک من در کنسرواتوری ملی هم سرود خواندن را و آموزش را آغاز کرده بودم و کمی درباره حیات و ترجمه حال استاد اگر فرو رویم. استاد سال 1953 در دهه گلزاری نزدیکی شهر کلاب ولایت ختلان تولد شدند. بعد از ختم مکتب
соли 1970 дар дили устод ки меҳри санъат ва меҳри ҳамин навозандагиву сурудхонӣ буд. Аз соли 70 то 73 устод дар театри маҳаллӣ, дар ҳамун театри Хатлун кор ва фаъолият карданд. Ва бигӯем ки дар мактаби муқаррарӣ таҳсил карданд, мактаби мусиқӣ набуд. Набуд, муқаррарӣ буд. Ва инҷо боз чӣ хел мегӯянд, ҳастанд истеъдодҳо, ҳастанд нобиғаҳое ки ҳастанд нотакрор, нафароне ки дар садсолаҳо гӯем як бор ду бор меоянд. Устод ҳам яке аз зумраи аз ҳамин шахсиятҳо буданд ки баъд аз хатми мактаб ба театр кор рафтанд, ҳамчун навозанда кор карданд ва бо маслиҳати дӯстон соли 1973 ба коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи устод Аҳмад Бобоқулов ба отделенияи ба факултаи сурудхони академӣ аввал дохил шуданд. Як сол хонданд ва нозукиҳои сароидану жанри академию касбиро каме омӯхтанд ва гузаштанд ба дигар факултаи композиторӣ дар назди устоди зиндаёд Дамир Дустмухамедов шогирд истоданд ва нозукиҳои эҷоду нозукиҳои ба нота бардоштану ҳам композиториро аз он кас омӯхтанд. Ва баъд аз хатми коллеҷ соли 1975 устод ба консерваторияи миллии шаҳри Москав факултаи композитории эҷодиёти мусиқӣ дохил шуданд ва шогирди яке аз ҳамон устодони беҳтарини ҳамон давра Сергей Баласанян ва Михаил Чулаки шогирд истоданд ва омӯхтанд. Баъд аз анҷоми таҳсил боз як муддат бо истоданд, бо ҳамкорӣ карданд то 1983 истоданд ва баъд аз соли 1983 баргаштанд аллакай як композитор, як бо диди дигар, як ҷаҳондида, як шахси ки аллакай манфиат барои ватан метавонист расонда доштанд, беҳтарин назарҳо доштанд ва омаданд ва дарҳол шурӯъ карданд аз ҳамин корҳо. баъзеҳо медонанд, на ҳама ин чизҳоро медонанд, устод дар кумитаи телевизион ва радио дар телевизион кор кардан, редактор, дар муҳаррир, дар филармонияи давлати Тоҷикистон кор кардан, дар солҳои тӯлонӣ дар донишгаҳи санъат ва фарҳанги шаҳри Душанбе ба номи устоди Мирзо Турсунзода ҳамчун омӯзгор аввал ва баъдтар баъд аз чанд сол ҳамчун ҷонишини ректор оид ба таълим буданд ва нагуфта намонад ки ҳам донишгаҳи санъат бо қувват ва бо меҳнат дар давраи истиқлолият як худро гум накард ва як шукӯҳ ҳам ёфт, худро як баъза гӯем як таҳкурсии худро қапид маҳз бо шарофати ҳамин хеле устодон ва шахсан бо шарофати Талабхоҷа Сатторов устоди зиндаёд буд ки маҳз бо шарофат ва талошҳо бо кӯшишҳо бо меҳру бо муҳаббат консерваторияи миллӣ ҳам таъсис ёфт ва маҳз бо шарофати устод аст ва бинобар ҳамин дарҳол баъд аз фавти устод консерваторияи миллӣ хушбахтона боиси ифтихорам аст ки ба номи устод ҳам гузоштанд. ва воқеан ҳам бубинед мо дар бораи яке аз шахсиятҳое ҳарф мезанем ки гуфтем ки аз як замон дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ як муқаррарӣ таҳсил карданд, дар театр кор карданд ва ба шаҳри Душанбе омаданд. Сараввал ба коллеҷи санъат нарафтанд, ба факултаи меморӣ агар хато накунам дохил шуданд, вале унҷоро ба итмом нарасонданд. Як сол, ҳамагӣ як сол таҳсил карданд, чун ба мусиқӣ бештар рағбат доштанд. ва воқеан ҳам дуруст қайд кардӣ ки бо талошҳои ӯ, бо кӯшишҳояшон консерваторияи миллии Тоҷикистон таъсис ёфт ва боиси ифтихор аст ки ин даргоҳи илм феълан ба номи устод гузошта шудааст. Албатта, бениҳоят хуб аст, боиси ифтихори ҳамаи мо ҳаст, зеро ки якумин ҳамон хатмкунандаҳои консерваторияи миллӣ ки дар бинои нав соли 2004 дар маркази шаҳр ба ҳамагон маълум аст, дар назди театри опера ва балети ба номи устод Садри Наимӣ қарор дорад, дар бениҳоят ҷои хуб, бениҳоят бо шароитҳои хуб ки вақте мо довталаб шудем, вақте ман ба таҳсил шурӯъ кардам, дохил шудам ба консерваторияи миллӣ, беъйне шароити хуб, асбобҳои беҳтарин, навтарин асбобҳо буданд ва ман хотираҳои зиёд дорам. биёд ин хотираҳоро ба баъди тарона гузорем. Албатта, ба чашм. биёд таронаи дигар пешниҳод кунем, суруғам кун. Бале, ман як чиро бояд қайд кунам ки
ҳамин сурудҳое ки дар ин ҷо ҳозир бо ҳамроҳи шогирдамон месорем садо медиҳанд ин аксарият ҳамон сурудҳое ки аст ки ман бо ҳамин сурудҳо ва донишҷӯёне ки ба консерватория ба донишгаҳи санъат ё ин ки ба коллеҷи санъат дохил мешаванд бо ҳамин сурудҳо мо шурӯъ мекунем ва дар дили ман ин сурудҳо буд ва аз аввалин сурудҳое ки буданд ман месоридам ва ба шогирдонам ҳамин чизро тавсия медиҳам ва бо онҳо мо кор мекунем меомӯзем ва ҳозир бошад Мутрибшоев Раул донишҷӯи курси сеюми факултаи мо яке аз таронаҳои бисёр як зебои як хурсандиовари ҳар дафъе ки ман ҳамин таронаро гӯш мекунам фикр мекунам ки барои ман баҳор аст дар чӣ фасли соле набошам фикрам мекунам дар фасли баҳор қарор дорам ва суроғам кун ном дорад тарона бо ҳам мешунавем. Марҳамат. گل پشت لا پشت حسن دل و جانم برد چشمی تو مرا کشته حسن دل و جانم برد چشمی تو مرا کشته صد بار تو داغم کن یک بار سراغم کن صد بار تو داغم کن یک بار سراغم کن صحرا شده گلدوزی رنگی لب دامانت صد پیچ و غمی سودا در کاکل پیچاند صد پیچ و غمی سودا در کاکل پیچاند صد بار تو داغم کن یک بار سراغم کن صد بار تو داغم کن یک بار سراغم در عالمی سودایی بیداد و رویایی با حسن خدا دادت سرچشمه زیبایی با حسن خدا دادت سرچشمه زیبایی صد بار تو داغم کن یک بار سراغم کن صد بار تو داغم کن یک بار سراغم کن یک بار سراغم کن. دوستان عزتمند منظور شماست به برنامه خاطره‌ها و عین زمان شما ترانه سراغم کن از آفریده های کمپوزیتوری ممتاز تاجیک طلبخوجه ستارов را شنیدید. یک ترانه خیلی زیبا و من باور دارم که همین ترانه رو خود شما در کنسرواتوری سرایداد از روی آن تمرین کردید. البته این صدبرگ سفید دلبری تاجیک یکی از این ترانه‌های اولینی بودن که ما تحصیل رو در کنسرواتوری ملی با همین ترانه آغاز کردیم و ناگفته نماند که ایجاد استاد بسیار بسیار پهلوها بسیار گوناگون و همه چی رو برای خود دریافته میتوانی. یکی از خاطره های من از روزهای اول همین بود که ما داوطلب بودیم. هم خیلی شد من بسیار مینادار هستم و خوشبخت هستم که در کنسرواتوری ملی استادی من هنرمند مردمی تاجیکستان اکبر میرجبов بودن. بنیهایت یک سراینده وکالیست ژانر اکادمی بسیار بقوت هستند. از اولین نفرانی که همین سرودهایی که من نامبر کردم باز هستند چند تای دیگر وقتی ایجاد میشد یکمین نفرانی که همین سرودها رو میسرودن هم استادی من بودن اکبر میرجبov بودن. اونجا با دیگر استادانی ما شادروان برخان محمد خلوف و آیاز سبزعلی و صادق نوراللهیف دیگر استادان بودن که همین سرودها رو میسرودن و در حال من از همین سرودها سر کردم و در ژانر بسیار مشکلی اکادمی لیکن هم یک زیبایی کلریت یک زیبایی یک لحنی زیبای تاجیکی رو همیشه در
кадом жанри эҷоди устод набошад мо дида метавонем чиқадар донишҷӯӣ набошад ҳамон вақт тақрибан 100-200 нафар агар донишҷӯ буд ҳар як тайморо устод ном ба ном медонистам бовар кунед ва ҳар як таймо як ғамхориҳои бисёр як хуб зоҳир мекарданд дар ҳамаи имтиҳоноти дохилшавӣ устод кӯшиш карданд вақт ёфтанд довуталабонро 6 тан гӯш карданд ман ёд дорам ҳамонҷо порча як банд бо чанд забон ёш будем 17-18 сола бо чанд забон зеҳн тез буд бо забони англисӣ як порча суруд хондам бо узбекӣ буд бо русӣ буд ҳам хел бо чанд забон хондам ва ҳам хел устод намедонам писанд омад ҳунари ман озод будам лекин хушбахтона мана ҳозир ҳамин чӣ ки аз устодон гирифтем ва дар консерваторияи миллӣ ҳамин бефоида нагузашт ва як чизи дигарро боз хотираҳо ҳаст ки дари утоқи кории устод ҳамеша кушода буд бовар кун ин чизҳоро кам мебинӣ ҳама мисол мебироем дар кор бовар кунед ё садои мусиқӣ мебаромад аз он ҷо ё садои аз утоқи корашон асбоб доштанд ё ки хусусан дар фаслҳои баҳор дар гармиҳо мо инчизро эҳсон мегӯем дар кушода ва тирезаҳо оинаҳо кушода ва бисёр дар фазои зебои эҷодӣ буданд устод ва ҳар лаҳза дар ҳар як дар ҳамин даруни бино устодро медидӣ фарзандам чӣ хел хондано нағз бо ҳар як донишҷӯ ҳамсӯҳбат мешуданд якчанд дақиқа дар бораи фаъолияти донишҷӯӣ дар бораи дигар камбудиҳо дар бораи як фикрро мекарданд камбудиҳоро мепурсиданд бартариҳоро мепурсиданд ва бениҳоят барои мо ин хушбахтӣ буд ва ҳамин ҳам буд ки мо боз ҳам зиёдтар кӯшиш кардем боз ҳам зеҳнҳомон хубтар шуд меҳр муҳаббат нисбати фарҳангу санъат бисёр бештар шуд ва ҳамин хел шахс буданд беҳтарин инсон буданд як инсоне ки инсони комил як нобиға ҳамчун эҷодкор нобиға беҳтарин ҳамчун шахс ҳамчун инсон як замини беҳтарин инсони хоксору зебоипарасту хушмуомилаву ҳама хел шахсият буданд устоди азиз. Биёд аз ҳамин шахси бузург боз як таронаи дигар пешниҳод кунем ва баъдан суҳбатамонро идома диҳем. Ба чашм. Мо махсус хостем дар барномаи мо имрӯз яке аз донишҷӯёни консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Талабхоҷа Сатторов Одинаева Басона як сурди зебои устодро ки ном дорад шаб гузашт баҳри ҳамаи мо пешкаш гардонад. Марҳабад бошед. یک ورق از دفتری
خوشبختی عالم می شوم آرزوی دیگر من را نبود بنده خوشبختی عالم می شوم آرزوی دیگر من را نبود тамошобинони азиз, шумо яке аз офаридаҳои зебои устод Талабхоҷа Сатторофро шунидед ба унвони Шаб гузашт. Як таронаи хеле зебо, як таронаи калидиашон ки чӣ гуна маънои зиндагиро ва даргузашти ҳаётро дар он инъикос карданд, ҳам бо мусиқӣ ва ҳам бо ҳамон суханҳои пурмазмуне ки доранд. Ва муҳаммад дар каме болотар атрофи хотираҳоятон гуфтед, оне ки чӣ гуна шахсият буданд, чӣ гуна устод буданд. Ва биёед дар бораи фаъолияташон ҳарф бизанем, зеро ки воқеан ҳам дуруст қайд кардед ки фаъолияти хеле фарох доштанд. Офаридаҳояшон аз якдигар ба куллӣ фарқ мекард ва аз нигоҳи мо шунавандагони оддӣ таронаҳои ширин доштанд, хеле ширин. бисёр таронаи зебо, суруд, романсе ки устод офариданд, шумо пайхас кардед чӣ тавр мо ба даруни тарона фурӯ рафтем ва ҳар як фикр мекунам ба фикрҳои худ буд, як ҷаҳони худро тасаввур кард ва чанд хулосаи худро ҳам баровард ва бинед ки устод амин сурудро дар як жанри касбӣ, академӣ гӯем эҷод карданд ва ин суруд ҷаҳонӣ аст. аз ҷиҳати мусиқӣ, аз ҷиҳати ҳамун мелодика, аз ҷиҳати ҳамун гармонияу аз рӯи ҳамун корҳое ки устод карданд, дар ҳақиқатан мана ҳозир боз мо як бор дига гӯш кардем ва ман гӯш кардам ва инҷо ором, бовар кунед бисёр зебо ҳам сароида шуд. умуман эҷодиёти устод дар ҳар жанрҳо буд ва ҳамин суруд ҳам яке аз ҳамон сурудҳои ҷаҳонӣ ва фикр мекунам яке аз беҳтарин суруд романсҳои тоҷикӣ ҳисоб меёбад. устод эҷод дар жанри мусиқии инструменталӣ эҷод карданд асарҳо, дар жанри симфонӣ, камеравӣ, опера эҷод карданд, операи беҳтарини рустам ва сӯҳроб аз рӯи достони шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ. дар даврони истиқлол ин яке аз операҳои беназир, як калидӣ, як тақдирсоз, ки фикри шахсиятро бар зиндагӣ умуман бар бисёр чизҳои дигар мекардагӣ ҳам хеле опера фикр мекунам шуд. чӣ қадар як операи зебо пуршукӯҳ буд ва беҳтарин ҳунармандои тоҷикистон аз он ҷумла устоди ман Акбар Мираҷабов, дигар устодон Мирали Достиев, Содиқ Нуруллоев ва дигар устодоне ки то ҳозир ман афкор ва фаъолият карда истоданд бозиданд. нигоҳи шахсии ман ин опера як операи ҷаҳонӣ, бисёр як операи мушкил, бисёр устод ҳамин кӯшиш карданд ки ҳамин тамоми ҳамин драматургия, умуман як таърихро, умуман як ғурурро, як дардро дар ҳамин опера нишон дода тавонистанд ва такрорам шавад, мо тамошобинони хушбахти ҳамон вақта будем ва тамошо кардем. устод эҷодиёташон гуногун буд, дар равияи эстрадӣ эҷод мекарданд. устод дар намоишҳои театрӣ, ҳатто дар филмномаҳо оҳанг эҷод карданд, дар стили эстрадӣ чӣ хеле гуфтем, дар академӣ навистанд. як силсила ғазалҳои классиконимон ба монанди ҳофизу саъдӣ ба оҳанг дароварданд ва як силсила консерт, силсила мусиқии зебо ҳам шуд. устод консерт ва мусиқӣ барои дуторбас эҷод карданд, поэма фантазия эҷод карданд махсус барои скрипка ва оркестри симфонӣ. ва бинед аллакай мо чӣ қадар жанрҳо номбар кардем, аз якдигар гуногун, бисёр мушкил ва гуногун ба якдигар наздикӣ надоранд. ва бинобар ҳамин ва барои ҳамин хизматҳои устод Талабхоҷа Сатторов барои фарҳанги тоҷик, барои ҳунари, барои мусиқии касбии тоҷик беназир аст ва хеле устод як меҳнати кардан ва ин чизҳо ҳам фикр мекунам
як умр абадӣ асарҳои устод, корҳое ки устод кардан ногуфта намонад, корҳои илмӣ, мақолаҳои устод ва дигар навиштаҷотҳои устод дар маҷаллаҳо, дар бисёр вайҳо сабт шудааст, ба нашр баромада истодааст. Ғайр аз эҷоди мусиқӣ бинед ки чӣ қадар чизҳо навистанд ба баҳри беҳбуд, баҳри пешрафт, баҳри нигоҳ доштан ва рушд кардани санъати тоҷик. ҳисси ватандӯстиашон хеле боло буд. Бале, ва бисёр. як таронаи дигар доранд ба унвони ватан. Биёед ҳамон таронаро бозхонӣ кунем. майлаш, албатта, ба чашм. Мехостем таронаи ватанро, бисёр як таронаи зебо дар жанри академӣ эҷод шуда, бисёр таронаи мушкил ҳам ҳаст. таронаи патриотии ватан дар иҷрои Раҳиму Фаррух, донишҷӯи курсии коллеҷи мо мешунавем. قسم به چشمه های تو که آب دیده من است، با اختری ستاره ها که سوز دیده من است، و جای مال و سیم و زر مرا بود یک هنر، حقیقتی تو در زبان، محبتی تو راه بر وطن وطن. چیباک اگر سیاه دله با نوری تو نگاه نکرد، تو را شبی سیاهم و چشمی من سیاه نکرد، در آسمان این زمان چو کهکشان یگانه‌ای و مرگ دشمنان خود چو عدل جاویدانه‌ای. وطن وطن قراری دل بهاری جان، مداری شهپرم وطن، چو عقل بر سرم وطن، بجای مادرم وطن. وطن دو چشمی دور بینی من، سرودی اولینی من، فدای واپسینی من، خدایی در زمینی من. وطن وطن وطن. دوستان عزتمند، یادآور میکنیم که این برنامه خاطره هاست و ما امروز برنامه‌مان را بخشیدیم به کمپوزیتور ممتاز تاجیک طلب خوجا ستارов و باید بگویم که امروز در مهمانی ما قرار دارد محمد نعمتов، استادی کالج صنعتی به نام احمد باباقولов با همراهی شاگردانشان یک کمی از خاطره هایشان یاد میارند، یک کمی ترانه های استاد را بازخوانی میکنند و عین حال شما ترانه وطن را شنیدید. و چون ما از یک شخصیتی حرف میزنیم که گفتیم خیلی برجسته است، نقششان خیلی زیاد است، یک شخصیتی حرف میزنیم که نه تنها آفریده هایشان را در شکل موسیقی به میراث گذاشتند، بلکه از نگاه علمی نیز کارهای خیلی زیادی را به سامان رسانیدند. نمیتونیم ما خواهیم درباره استاد زنده یا طلب خوجا ستارов ساعت ها هم صحبت کنیم. میارزد و یک برنامه کافی نمیکند و در آینده شاید یک برنامه دیگر مخصوص باز تهیه سازیم بخشیده به استاد طلب خوجا ستارов. و من چی گفتنیم، در یک همگی 3 سال ما استاد را دیدیم، راه دیرکتری کنسرواتوریا بودن و در همین مدت کوتاه ما یک جهان چیز رو برای خود شخصا من آموختم، یک رفتاری مردانگی رو، یک مکتبی کسبی، موسیقی کسبی رو، یک مکتبی معاشرت، صحبت رو با
ҳам хурду ҳам калон умуман мактаби ҳунармандиро умуман мактаби ҳунарманд мактаби зиндагиро дар як муддати кӯтоҳ чӣ қадар инсони хуб буданд чӣ қадар заминӣ буданд барои ҳама вай буданд дари устод ва дили устод барои ҳама кушода буд боз буд ва дилхо одам метавонист бо устод ҳамсӯҳбат шавад як чиз барои худ гирад як маслиҳате як ҳамкорие бисёр як корҳои шоҳон карданд дар вазорати фарҳанг ҳам дар редактори идоракунии фарҳанги вазорати фарҳанг кор карданд ҳамасола ҳар гуна фестивалҳо озмунҳо ҷамъомадҳои бо устодони касбӣ умуман давлатҳои собиқ шӯравӣ шуда мегузашт дар толори консерватория ин ҳам барои мо як мактаб буд як хубӣ буд ки мастер-классҳо мегузашт як доду гирифтҳо мегузашт мо сурдҳои онҳоро месоридем онҳо аз моро ҳамкориҳо дар эҷоди сурдҳову операву дигар жанрҳои мусиқии мо дар консерватория мегузашт ва ҳамин корҳо ҳам маҳз бо талош ва ғамхорӣ ва бо меҳнати устод Талабхоҷа Сатторов буд ки консерваторие ки нав таъсис шуда буд бо ҳар гуна воситаҳо даъват мекарданд аз ҷаҳон аз тамоми аз Япония ҳам буданд ман ёд дорам аз Амрико ҳам меомаданд меҳмонон ҳунармандо аз Федератсияи Россия ва аз дигар давлатҳои собиқ шӯравӣ мо шоҳиди он будем ки ҳамасола ректорони консерваторияҳои давлатҳо ҷамъ мешуданд суҳбатҳо мегузаронданд консертҳо мегузаронданд ин ҳам боиси ифтихори ҳамаи мо буд ки бисёр як ҳурмати устод меҳнати устод қадри устод бисёр бузург ва баланд буд ки сухани устодро нашикаста тамоми ректорони давлатҳои собиқ шӯравӣ устодон профессорон ҷамъ мешуданд дар инҷо мизҳои мудаввар мегузаронданд як чизро бояд қайд кунам ки устоди азизи мо шодравон Талабхоҷа Сатторов аз соли 1998 раиси иттифоқи композиторони Тоҷикистон буданд ва инчунин раиси иттифоқи композиторони Осиёи Марказӣ ҳам буданд аксар давлатҳои шӯравӣ дар он ҷо дар бар мегирифт бинед бузургии шахсро чӣ хеле будани устодро аксарият мо мана фаҳмидем ва бисёро ғоибона фаҳмиданд лекин шахсан ман ҳамин чизро дидам ин гуна шахсон дар садсолаҳо як бор меоянд мо ваъда медиҳем ва кӯшиш мекунем ки мо бар ин шогирдо ва ҳамон нафароне ки ҳамин даргоҳи муқаддасро ҳамин консерваторияи миллӣ ба номи устод Талабхоҷа Сатторовро хатм мекунанд ман аз номи ҳама ваъда медиҳам ва кӯшиш мекунем ки боз ҳам зиёдтар баҳри ватану азиз хизмат мекунем ва номи устодро умуман номи ҳамаи устодоне ки барои фарҳанги касбӣ барои санъати касбии Тоҷикистон хизмат карданд мо ҳам корҳои онҳоро давом диҳем ва хизмат карда бошем барои ватани азизи худ ва бубинед ки воқеан ҳам як шахсияте ки барои ҳама дастрас буданд ва шумо ки масалан аз устод ёд меоред бубинед ки чӣ гуна чеҳраатон кушода мешавад қалбатон кушода мешавад чӣ қадар эҳтироми хоса доред ва ҳамин гуна шахсиятҳо ки кӯмаки устод ба онҳо расидааст хотираҳои хубе ки доранд дар Тоҷикистон ҳазорон нафаранд аз миёни ҳунармандон садҳо нафаранд сар карда гуфтед ки аз ҳамон як донишҷӯи оддие ки ба он дастрасӣ дошт ба устод барои он донишҷӯ вақт меёфт то ҳамон олимоне ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекарданд ва ин қадар ки бо як ҳиссиёти хоса аз устод ёд меоред намешавад ки ин барномаро бидуни таронахонии шумо аз офаридаҳои устод ҷамъбаст кунем ва ҳоло ки ба интиҳои барнома наздик мешавем ихтиёрро дар дасти худи шумо месупорем кадом таронаи устод айни ҳол ба дилатон наздиктар аст ки онро бозхонӣ кунед дар интиҳо дар охир мехостам барои ҳамаи шумо барои тамошобинони азиз барои аҳли кормандони телевизиони Сафина яке аз таронаҳои зебои устод Дилбари Тоҷик ном дорад ва ман аз ҳамин таронаҳо сар кардам аз Садбарги Сафед ва Дилбари Тоҷик сурудани таҳсили худро дар консерватория ва бисёр мехостам ҳамин сурудро баҳри шумо пешкаш гардонам марҳамат мо низ тамошобинони азиз дар ҳавои ҳамин таронаи зебо барномаи имрӯзаи хотираҳоро ҷамъбаст мекунем марҳамат тарона пешниҳоди шумост دلبر کی به من نظاره دارد دو دیده پر شراره دارد چشمان سیاهی آلویش را
چشمی بدان نگاه دارد چشمان سیاهی آلویش را از چشمی بدان نگاه دارد دلبر دلی به خبر دارد در سینه خود بهار دارد دلبر دلی به خبر دارد در سینه خود بهار دارد محبوبه نرم قلبی ما را از سنگ دلان نگاه دارد محبوبه نرم قلبی ما را از سنگ دلان نگاه دارد دلبر که دو دستی پاک دارد با مهر بگردنم گذارد دستانی چو شیر ماهیش را از دامی خسان نگاه دارد دستانی چو شیر ماهیش را از دامی خسان نگاه دارد من بنده زلف و کاکلانت من شفته لب و دهانت من بنده زلف و کاکلانت من شفته لب و دهانت با این دهن و لبان شیری از بد دهنان نگاه دارد با این